ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. инҷа бачаҳа ки ман синфи 4 тамом кард, 5 гузашт, хел винитка тайёр кардам, диплом, грамоташа, ки бачаи майдаким грамоташа даронда, камтар бачаи майдаким ба бела аҳмадҷон ё бо скотчкара иш қоғазош дадрунаш, грамоташ, дипломаш синфи 4 тамом кард, 5 гузашт. Инаи винеткаш, қати маълимаш, чихе шурӯъ ёдоварӣ меша, калон меша, хе бо тамошо мекун давраи мактабиша ва кӯдакиша, маълимоша, кабуд бачаи маҳай иҷа да бисёриё мубайнда инаиҷа иҷа синфҳои 4 винетка мекунанд, синфҳои 9 11 садикдам винетка мекунанд. Ине ки садика тамом мекунад. Ҳо бачаҷон садикорам винетка мекунад. Вақте садика тамом кардан шу ина иҷа қати ҷурош намо ҳамсинфҳояш ки қатиш наздикам бозӣ ки мекунанд дар мактабам қати аваё аяҷоя хулоса хел баъд охирашда ҳамаи ҳамсинфҳошу расм кашидагиян, ҳамун расмошон дар болош номош накашидагия, баъд мишти винеткада тиёр кардагиян. хеч шурӯъ аҳмадҷон бес ми аҳмадҷони ман хулиганай. дӯстони азиз, мо iVibers тахтача заказ кардем. хелаши ҳавас мекардам, орзу мекардам ки аямё заказ кунам. дар пештар дар инстаграм медидам, хелиё менависам, ҷавоб намедоданда. фақат вай мекардам ки якҷо биёвам заказ кунам, ки дар Vibers промодар ба iVibers заказ кардам. сангия сета дорад. инаи майдакиша ҷабомони чӣ қадар вазнин будиям. сеюмангиш ҳоз дар паставкаш мемон дар шурӯъ нишон медиҳам. ина сета нархи и оли дар комментария оли мешава нархша мепурсам, пешаке ман худам гап занам. ман ира хелаши заказ кардаги будам, навҳуиш кардам. скидка қатиба чанд фоиз скидка буд ки 4700 заказ кардам. датагашам буд рости ман яками сеташ маҳқул шид. инами майдаакшам як меҳмон меояд пеши як аста барои гӯшт майда кардан я чӣ майда кардан, майдаакиш удоб нада, майдаак мебарӣ. ҳамин ҷои магазино чандта мегирифтам, айнаву чӯё овда мезади ҳуй мешидан, пластмассиёш доғ мезананд. ман айнора бисёртар дар ҳамин инстаграм дидам, таъриф мекунам. барои ҳамин хостам ҳамино якта бигирам. қиматам ки боша чанқа истифода мебарӣ. ина боя вайт заказ кардем. инам хелаши заказ карда будам, ҳамита оварда дар дури шкаф мондам, истифода намебурдам. аёдам биромадаги буд ки ман итари заказ кардам. духтаракам калон шидай дар ҳамин пекарни завқ дора, ҳавас дора. як рӯз қисса мекунад ки ман даҳми хеле бигӣ гуфта, баъд дар ёдам мезанад ки ман дорум, амтари харидам, истифода набурдам.
ҳамеша май вайберс гирифтагӣ будам. ё 1700 буд, ё 2000 буд, гирифтагӣ будам. рости пластмассиёш бисёр як нигоҳ мекунед, пластмассиёро хиёл мекунед қувват надорад, болош ягон торти калонамонӣ мешканад чи. Барои оҳанӣ гирифтам. хеле хушро удобна. То мехӯра. Истшам усшам свободно, хушро то мехӯра. дӯстони азиз, давоми видео камтар ҳамин ҳар ҷо ки меҳмонӣ рафтагиам, ида баъди идам як дуҷо даъват кардагиам, та ба навор гирифтам. иёзи видеои якмай дар Сухон хона як подписчикам меҳмонӣ кӯдакбинӣ рафтагиам. духтарчадор шидан кӯдакбинӣ рафтам. И подписчикам номаш Ручки буд. Бисёртар мешиносанаш. Ҳамин духтаре ки подписчикам ҳастанд мешиносанаш. авай кӯдаки майдачадор буд. Та меҳмонӣ рафтагӣ будам хонаш. ана и дар сухони дуюмаш ид буд. ана и дар сухони сеюмаш баъди ид буд. Та файрод кардан рафтем, якҷоя шиштем. ами рости гап тобистон меша, ҳаво ки гарм ша, мо бисёр ҳам як 4-5 занаки мамита тез-тез вомехӯрем. Ягон ҷо хона ягон кас мондам, та сарҷамъ мешинем.